настроението нақс шуд, информация нақс қабул мекунем. мо ҳозир вай хати будем дар ноҳияи Сихтамин дар бораи фароғ мондани экспорти, то есть содироти именно меваи сабзавот ман кор карда истодам. чунки чӣ хеле кардан халқи деҳқон ба дастгирӣ кардан дар кор ки деҳқон меҳнати мекардагиша пул кардан тавонад. деҳқон меҳнати кардагиш бефоида набуравад. ман шумо як вақте ба таваллуд шудем ки як даври замон ба зиндагӣ карданем ки ин сарфи назар ман шумо ина мефаҳмем ё не, бояд ки ман шумо қабул дошта бошем ки ман шумо як даври замон ба зиндагӣ дорем ки ҳамин ҷамъияти имрӯзи мо ба ё давлата пулдор кардан дар корай ё халқа пулдор кардан дар корай. мо як модели сохтанамо дар корай ки ё давлат пулдор шуд, давлат ки пулдор шуд ба субсидия метиҳад, баъд арзонтар кредитҳо мекунад, баъзе чизҳо мекунад, дотатсия метиҳад, халқа пулдор мекунад. ё ки халқ пулдор шуданаш дар кор ки ҷамъият пеш равад. дар ҷамъияти имрӯзае ки мани шумо зиндагӣ дорем, ҳозир давлата пулдор кардан қиин. мани шумо бояд ина фаҳмем, чунки географически мо байни дута давлати калонтарин ба политические интереси ду давлати калонтарин ба он тараф мо ба Америка, ин тараф граници СССР. вақте ки шумо дар граница ҳастед, ин буферни зона, буфер ҳама вақт удар ба дуруст мошинатон куҷош бисёртар удар қабул мекунад буфер. мо ҳамин буферни зона территории бивши СССР ҳозираш ба СНГ ба мондагӣ ки ҳастем. барои ҳама қадар мани шумо фаҳмиданам дар ки географически инвестиционный климат сохтан дар Тоҷикистон беҳад осон нест. вақте ки мо мебинед рейтинги любой давлата бардоред интернет ба, вақте ки шумо мехоҳед ки ягон инвестора даъват кунед биёд ё ки ягон хел ҳамкорӣ кунед ягон қисқате ва медароду рейтинги давлатҳоя мебинад. ба рейтинги давлатҳо опубликован на интернет ба ҳамин ҷо ба ҳаст. як чанд соҳаҳо қате ба международни организациҳои манен ранги журнал Forbes, ранги дигар манен организациҳо ҳамон рейтинга опубликоват мекунад. мисол 10 нишондода мегираду, ҳамин 10 нишондод мисол якташ мисол экономическое состояние народа, то есть платежеспособности халқа, якташ ин мегира, якти дигаш ба финансовый инструмент, чӣ қадар банкҳо тараққӣ кардагӣ гуфта мегирад, якти дигаш уровни коррупсия мегирад, якти дигаш уровни истеҳсолота мегирад. 10 нишондода мегираду, ар рӯи ҳамон 10 нишондод рейтинги вай месозад ҳамон государства. ҳамон рейтингҳо бинед, Тоҷикистон яке аз рейтинги пасттарин ба ки истодагӣ ай, барои мо қин ай давлатҳои бегуна хатиё ки сармояи калон овардан Тоҷикистон ба. барои чӣ? барое ки ҳамаҷиҳата ҳозир камбудиҳо мо ҳаст. барои чӣ сармайягузорон намехоҳанд омадан мо ба? ман бисёр вақти гап задагӣ сармайягузоро хати бисёр инвесторҳо хати ҳамкорӣ кардагӣ. барои чӣ намеёранд омадан? 4-5 мушкилеш ҳаст. якумин мушкиле ки мо мебинанд инҷба кадрои хуб қин ёфтан. ҳама мо коргар, не ки кори сиёҳ ба хуб. ҳама мо коргар, кори чӣ гум профессионал набанем. То есть компетенция у нас не хватает. ман худам ҳамин ҷо ҳозир кор карда ки истодиам, як чанда шогирдҳо ман дарс дода истодиам, консултация дода истодиам. ман дида истодам ки ҳама бачаҳои хуб, бачаҳои худотарс, бачаҳои нас, не ки профессионал не. ҳамон кор ба профессионалаш кам, ҳамон соҳа ба ҳаст якта немта. То есть якта дута қати кор пеш намера, система сохтан намешавад. шумо барое ки фаҳмед система гуфта чиза мегӯн, ман ҳамин организми одам. ҳамин организми одами шумо аз даруни ҳамин система як органтон кор накунад, мемуред. дуруст ме? якташ кор накунад. ин хеле нест ки ҳамаша кор бурод. якташ кор накунад, ё гурда, ё дил, ё шуш, ё руда, якташ кор накунад, одам мемурад. шумо ки система кор карданаш дар кор. бизнесам ҳамин. даруни корхонаи шумо якта дута коргари хуб бошаду, 10 коргари хуб бошаду, якта нотавон бошад, банкротон мекунад. ранг ҳамон як орган ки аз ӯҳдабаро нест, мемуред, айнан ҳамон хел мешавад. барои ҳамон ман бисёр ҳозир проблема ки дида ҳастам. дуюм проблема банковская структура. халқи мо ба именно банк финансовый рычаго сохтан қин. финансовый рычаго сохтан осон не худомо ба ҳозир вақт дар кор. барои ҳамон ман моделҳои кофта истодам ки ҳамон моделҳои кофта истодам ки кадом бизнес модел явам ки
халқа пулдор кардан шаваду осонтатар роҳаш бошад ки мисол кредит нагирад аз вай дуртатар истад чунки кредитҳо қимат а кредит банкам арзон додан наметод нархи пул қимат нархи ки пуле ки мехарад аз депозита халқ ё беруна нархи пул қимат себестоимости пул қимат нуансош беҳад бисёр халқи мо 54% Тоҷикистон ягон майда пасандоз надорад вообще пасандоз надорад 54%аш нисб зиёд ин хел рафтан гирад қашшоқ шудан мегирад нисб зиёд халқтон қашшоқ шудан мегирад ин беҳад мушкилӣ ба мебиёрад ҳамсоятон ки камбағал шуд дуздӣ мекунад маҷбур мешад коргартон агар ки ками коргари шумо бошаду зураш нарасад зиндагиш нагузарад дуздӣ мекунад чизи 1 сум 3 сум менависад шумо ҳама вақт ба қабаташ ба неед анамин мушкили одам ҳамин чизҳо ба тела мекунад дурӯғгӯӣ ба тела мекунад фреб ба тела мекунад ҳамин чизҳо ба тела мекунад одамо фақат фикри ҳамин мегӯ ҳамин рӯза меяк бало кунам хайбар бо пага чӣ меша худо медонад ҳамаги 14% мардуми Тоҷикистон пулаша банк ба нигаҳ доштанад дигар мондагиҳо не барои мо иқтисодот пеш намерад барои мо ҳамин раҳоша кофта як роҳаш ёфтано дар кор ки чӣ хеле карда халқа пулдор кардан кор халқ пулдор шуд бизнесҳои шумо раҳ мерад халқ пулдор наша бизнесатон пеш намерад дуруст не ки мехарад маҳсулоти шумо фаҳмидед агар халқ пулдор наша шумо банкрот чӣ ба ва ё мебиёд мегӯд те мегӯд пага метиҳам кадом одами чӣ вохӯрда уже қарз те метиҳам фардо метиҳам ин ҳафта точно метиҳам бас солош ва ҳар сол нисбаша хат мезанем кадом одами кора карди хотиразу ҳаётат ба давайте по-честно як қисмаша маҷбуре ки просто хат зани чунки 5 сол шуд 10 сол шуд медини ки хайр на баъзе хотираш мебурад би мегӯ ки неман дода будам не вай дафтартон хато будаст дигар дафтартон нависта буди номи мана вай дафтартон сафед буд хат надошт шир хатте нависта буди қоғази албом бар ин буд ана ҳамон дафтартон ба буд шумо хотиртон буромад ман додагӣ будам то исаки ман шӯхӣ мекунам баъзан камтар неки ба қисмаша худашама хотираш мебурад я просто худаша хотираш мебурад шумо хотиратон мебурад ҳамин хел корошад чиба ин гапа гуфта истодаам мақсади гапам ки мало средний бизнес банкротится если у народа не будет возможности платить